салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаи заминӣ мебошад. Дӯстони азиз, аз шумо дастгирӣ, лайк ва поделиться кардани навор мебошад ва аз мо бошад дӯстони азиз, наворҳои хуб ва нағз пешкаши шумо кардан мебошад. Ва дӯстони азиз, фаромӯш накунед хоҳишотона дар комментария нависен, чӣ гуна хона ва аз куҷо. иншоаллоҳ ки мо ҳаракат мекунем, хоҳишои шуморо бароварда пешкаши шумо мекунем. рафтем навора тамошо мекунем. ташаккури зиёд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, 92 микрорайон, пушти райҳон, доми 18 ошёна мебошад ва хона қарор дорад дар 11 ошёна, 68 метр квадрат мебошад. ду хонага квартира ҳаст ва насиб карда бошад моҳи сентябри 2024 домро меспоранд. хона срочно фурӯхта мешавад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамош ватсап дорад. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар пеши мошинбозор. 3 дар хона, кухни, баня дар дохили хона мебошад. 2 сотиқ замин дорад ва дар пеши маршруткаи 41 ва 268 қарор дорад. дӯстони азиз, хона срочно фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳат. рақамош дар рӯи экран мешаванд. метавонед ки бо рақамош занг зада ва дар рақамошам ватсап дорад. маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. дом худаш бошад 6 этажа мебошад. ва дӯстони азиз, чӣ гунае ки мебинед, дом тайёр аст. фақат ремонт карда дар омада зиндагӣ мекунед. маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед. нархаш дӯстони азиз бо маслиҳат мебошад. дар рақамош ватсап доранд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ва дастгириро фаромӯш накунед. худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад дӯстони азиз.